ассалому алейкум очаҷону апаҷонои муҳтарам. Медонам ки видеои моро интизор будед. имрӯз ба навор мегирем курпачое ки да ҳама ҷо 3000 3500 сомон буд. айни ҳол аксияи идона фақат шитобен бо нархи шок цена. нарха бугум ҳайрон мешавед. 2450 сомонӣ. боварӣ дорам хеле нарху наво дар ягон ҷо надидед. ҳама майли бо расветкошай. Ане кабуте ки дидаистуден светили дорад ва свети 4 метршам дорад. Агар касе ки дӯстдорони бозам светиде бежви цвет дорад, бардови дорад, сери дорад. 4 курпача 4 болиштай дӯстони азиз нигоҳ кунед. ду лулаболиш. Лулаболишаш дар асл дар дигар мағозаҳо фурӯхта мешавад. Лекин анаи саҳифае ки ман мондагиам рақамошона мондам даставка доранд. ё бошад дӯстони азиз барои шумо лулаболиштора туҳфа мекунанд. мағоза дар корвон доранд. нашоти суроғаи мағозашон метавонед дар хичон занг бизанед, бинависед, бо маълумоти пурратар мегиред. мо айни ҳол бигем сехшон омадагим. дар ҳавлишон сех доранд, хичон медӯзад. набо дар хона хостем дар стол бумонему навор кунем, бинем ки чӣ хеле курпачаҳои фасон дар хона чӣ хеле хушрӯ зеб метиҳад. хонара фақат чӣ мегӯянд қолину палосу курпача. анами чиз аллакай барои шумо. ин видео барои шумо бонувони азиз дахл дорад. ина то ида касе курпача надорад, марҳамат, хонатона бо курпачаҳои нав метавонед ороиште. ихтиракҳои хушрӯ очаҷону апаҷоно, ин видеои морам то охирша тамошо кунед. модели нави 2026 мадонаҳои турецки оригинали сифати дараҷаи олӣ. дар ҳама ҷо анами курпачаҳо то 3500 фурӯхта мешавад. лекин дар ин саҳифа нарх 2350 сомонай. бо даже дар ами дигар ҷойҳо ҳастай ку 2800 3000 мефурӯшад. бо барш майдай ҳама майли и барш бу калонай. мақсад одамои байтал меён мешинанд ку лав даҳаншон почаҳошон намебурояд. метавонем ба ҳазор бо хоб раванд меҳмонотон. одамое ки нав хона гирифтагиен, орзу ҳаваси бисёр дорен. аз амин саҳифа метавонем фармоиши анами курпачаҳои мадонаҳои турецки якум сорти оригинали симдор бо ин хеле духтаракҳои хушрӯ нигоҳ кунед. пашмак дорад. бисёр одамо ира эконом мекунанд, баъзе одамо банд мекунанд. аё эконом кардаги нестанд. ҳам курпачада ҳастай мағзишда, яъне ҳам болишишда ҳастай. 4 курпача 4 лулаболиш 4 болиш 2 лулаболиш туҳфа дӯстони азиз. дар дигар ҷойҳо хеле нарху наво чуноне ки гуфтам нест дӯстони азиз. нарх аллакай шок ценаи турецки мадонаҳои оригинал. ира бинед дӯстони азиз. серишам багатиай, анаи свети зарчам багатиай, анаи цвети чӣ свет меша рӯзовишам багати, бардовишам ҳама цветакош необычни. нархҳо аллакай шок ценай. ай дигар ҷойҳо ба кулагӣ фарқ мекунад дӯстони азиз. борошона хичон ки меёранд аз Турция ва аз Гуанжу барои ҳамо арзон мефурӯшанд. сехи хичонай. касе даставка дар кора марҳамат рақамоша мондам, саҳифашона мемонам. бидурӯе заказ кунед, сайти хичонда подписка шавед. ҳар рӯз борои нав ба нав меёранд. бо дар саҳифаи хичон метавонед дар омада тамошо кунед. ва дар корвонам точка доранд. мо ҳозир фақат сехшон омада навор кардесем, ҳам сехи ҳам хона. ия бинед дӯстони азиз, серингиш бо вообще необычный подцвети обой, подцвети қолин, подцвети любой читон курпача дар ҷа вибрш бисёр. мо ҳозир камша навор кардагим. дар ватсапшон нависен конкретно харидоро ассортимент зиёда ай 100 намудай. дӯстони азиз, нигоҳ кунед ин видеои мора. курпачаҳои шоҳонаи турецки вариант качествои дараҷаи олӣ бо нархи дастрас. да ҳама ҷо 4000 4500 ай. ана ин саҳифада бошад дар бозори корвон. ҳамиё магазинам доранд. мо ҳоз фақат навормон ай хона дӯстони азиз, ай пеш сехшон яъне навор кардагим. да ҳама ҷо 4000 4500, да ё бошад 3600 сомонӣ бо плюс даставкашон беплай. зиёда қариб ай 9-10 кило пахта дорам. медонед намира. ман шахсан ёра дидам, гуфтам зурум намераса бардорам. шахсан ман худам ҳозир харид омадагим дӯстони азиз. чуноне ки гуфтам барои харид омадам, видеоро пешниҳоди шумо мекунам. дар асл реклама ам нест, бигем хато намекунем. турецки вариант 4 курпача 4 болиш 2 лулаболиш качествои дараҷаи олӣ 3600 сомон. чуноне ки гуфтем даставка беплай. дӯстони азиз, хамилёношам дӯстони азиз камш мондагиай. и бо вообще необычный бадай. касе успет кард ирам 3600 метиена. дӯстони азиз, светили мехоҳед, ина ин цвета метонем бигирем, бирӯзовӣ мешавад. сабзи талха баргшам вообще вауи бадай. ина мебело ҳаст ку ҳам хеле цвето метонед харидорӣ кунед. даставка бепул, нархҳо дастрас. саҳифашона мемонам, дурен подписка кунед, баъдан фармоишти. дӯстони азиз, ғайр аз курпачаҳои шоҳона вибр беҳад бисёрай. чуноне ки гуфтем нархҳошон аз дигар ҷойҳо ба кулагӣ фарқ мекунад. шоҳонара ки ман худам харид омадам, нархи худам дар шумо метиҳанд дидена 3600 сомон ман додам, шумо дам 3600 метиҳанд. ғайр аз зиёда аз 100 намуди дигар курпача доранд дӯстони азиз.
فقط ما همین قدرش به نوار گرفتیم در واتساپشون کنکرین خریداران هستن. دوستان عزیز همچون یک دوست همچون یک بلاگر سوید میتیم ادوشی که نرخشون از دیگر جایها فرق میکنه خریداری کنین عموما پشیمون نمیشوید. بعد دخترشون هم خوشرای بعضی کرپاچه ها راستگر دخترشون ما تماما معقول نمیشه. دخترشون دقت دادم گنده خوشرو لولا بولشته کشتن و پیش نیابچنی یگان چیشونده اکانوم ندارن. وقتی که کرپاچه را اکانوم نمیکنی کلیم با دیون تو چیز میخره یا که همی گپ هم میدونی سنای کودکیشون همی کار استفاده میبرن. خلاص کرپاچهشون هم فسانه هم ارزانه کلینتای خودشون بدونن. غیر از این